Бо салом, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо азизон мешавад. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар хизмататон. Ва ҳоло муруре мекунем ба сархати мавзӯи имрӯз, 13 август. Расонаҳои русӣ мегӯянд, эҳтимолан аз моҳи оянда Русия бо кишварҳои ҳамсуд ва ё СНГ парвозҳои доимиро барқарор мекунад. Котиби давлатии Майк Помпео мегӯяд, Амрико саркӯби бераҳмонаи тазоҳургаронро дар Беларус маҳкум менамояд. Мо ба мардуми Беларус некӣ мехоҳем ва дар ҳамин асос амал хоҳем кард. Ва бо омадани соли нави хониш, волидайн боз ҳам аз мушкилоти либосҳои ягонаи мактабӣ лаб ба шикоят мекушоянд. Падару модарое буд, ки зӯршон нарасид ба ҳамин форма, лекин ҳақорат капр омадан, рафтан, рафтан, аяпая гилсин гирифтан, маҷбуран гирифтан. Ва ҳамин ҳоло як хабари нохуш расид. Гулназар Келдӣ, муаллифи суруди миллӣ ва шоирони шинохтаи Тоҷикистон, дар 75 солагӣ даргузашт. Дилписанд, писари шоир, ба Радиои Озодӣ гуфт, падараш имрӯз дар бемористон ҷон дод ва маросими дафнаш фардо баргузор мешавад. Гулназар Келдӣ, шоири маъруфи Тоҷикистонро, ҳафтаи гузашта бо гумони мубтало шудан ба бемории коронавируси нав дар шифохонаи Истиқлол бистарӣ карда буданд. Келдӣ дар гузашта дар маҷаллаи Садои Шарқ, нашрияҳои Пайванд, Адабиёт ва санъат ва Ваҳдат ба ҳайси мудири шӯъба ва сардабир кор кардааст. Ӯ аз соли 2005 то 2010 вакили Маҷлиси намояндагон буд. Ҳукумати Русия эҳтимоли аз 1 сентябр барқарор намудани парвозҳо бо кишварҳои муштаракулманофеъ ё худ СНГ-ро матраҳ дорад. Дар ин бора расонаҳои русӣ бо такя ба Анҷумани ширкатҳои сайёҳии Русия хабар медиҳанд. Ҳарф сари Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Арманистон меравад. Ин давлатҳо дар рӯйхати қаблие, ки Вазорати нақлиёти Русия барои барқарор намудани парвозҳо тавсия дода буд, ҷой доштанд. Манобеи Анҷумани ширкатҳои сайёҳии Русия ба унвони сабабҳои имкони аз саргирии парвозҳо беҳтар шудани вазъи коронавирус ва аз моҳи оянда оғоз ёфтани тавлиди саноатии ваксинаи зидди вирусиро ном мебаранд. Дар гузашта низ кишварҳои СНГ чандин дафъа мехостанд парвозҳои доимиро барқарор кунанд, вале ба таъхир гузоштанд, зеро тасмими ниҳоӣ вобаста ба вазъи COVID-19 гирифта мешавад. Тоҷикистон феълан танҳо бо Имороти Муттаҳидаи Араб парвозҳои доимиро анҷом медиҳад. Рӯ меорам ба хабарҳои дигар. Рӯзи чорум аст, ки бо вуҷуди саркӯби бераҳмонаи тазоҳургарон дар Беларус, эътирозҳои хушунатбор дар ин кишвар идома доранд. Рӯзи 12 август ҳазорон нафар дар Минск ва дигар шаҳрҳои Беларус ба кӯчаҳо баромаданд ва аз натоиҷи интихоботе, ки дар он Александр Лукашенко пирӯз эълон шуд, норозигӣ карданд. Мақомоти интизомӣ ба мардум таҳдид намуданд, ки дар сурати тазоҳурот латукӯб ва ё боздошт мешаванд. То кунун дар ҷараёни эътирозҳо ду нафар ҳалок шуданд. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шеваи баргузории интихобот дар Беларус ва ҳамчунин зӯроварии мақомоти ҳифзи ҳуқуқро маҳкум намуд. Котиби давлатии Амрико Майк Помпео дар ҷараёни сафараш ба Ҷумҳурии Чех рӯзи 12 август ба пурсишҳои Радиои Озодӣ, аз ҷумла дар бораи ҳамин мавзӯъ, посух дод. Хабарнигор Рей Фрулонг нахуст аз Помпео пурсид, ки Амрико дар муқобили мақомоти Беларус чӣ иқдомеро пиёда хоҳад кард. Мо бояд ин масъалаҳоро сарукор гирем. Тавре шумо гуфтед, вазъи интихобот моро сахт нигарон кардааст. Интихоботе, ки метавонист озодтар ва мунсифонатар бошад, моро амиқан дилсард намуд. Мо қаблан чунин ҳолатҳоро дидаем ва ғамгинем, ки воқеаҳо ба ин шакл пеш рафтанд. Мо зӯроварӣ ва оқибатҳои онро мебинем. Зидди тазоҳуркунандагони осоишта аз чораҳое кор мегиранд, ки набояд истифода шаванд. Мо ҳанӯз тасмим нагирифтаем, ки ба ин вазъ чӣ гуна муносибат кунем, аммо метавонам як чизро бигӯям: мо бо дӯстони худ дар Аврупо, ки озодиро қадр мекунанд ва ҳамин тавр аз ҳаводис нигаронанд, ҳамкорӣ хоҳем кард. Мо ба мардуми Беларус некӣ мехоҳем ва дар ҳамин асос амал хоҳем кард. Сипас хабарнигори Радиои Озодӣ ба равобити Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Эрон ишора карда, хотирнишон намуд, ки ба зудӣ муҳлати таҳрими фурӯши аслиҳа ба Эрон хотима меёбад. Вашингтон дар чорчӯби Шӯрои Амнияти Созмони Милали Муттаҳид чӣ тасмимеро мадди назар гирифтааст? Ин буд суоли навбатии ӯ. Хуб, ин ҷо чӣ муҳим аст? Ман имрӯз дар Ҷумҳурии Чех ҳастам. Эрон барои Аврупо хатари воқеӣ дорад. Мо дидем, ки онҳо дар ин ҷо чӣ маъракаҳоеро анҷом медиҳанд. Мо хавфи сӯиқасду кушторро дидем. Мо дидаем, ки дар саросари Аврупо ин корҳо тафтиш ва муҷозот шудаанд. Ин барои ҳеҷ яке аз кишварҳои аврупоӣ кори оқилона нест, ки силоҳ харидани Эронро дастгирӣ кунанд. Хуб, мо ин хотимаи муҳлатро дорем дар 18 октябр. Ҳукумати пешинаи Амрико ин созишномаро имзо карда буд. Мо аз ин пушаймонем, аммо имрӯз дунё ба иттиҳод ниёз дорад. Баъдан хабарнигори Радиои Озодӣ Рей Фурлонг ба муносибатҳои Амрико бо Русия рӯй оварда гуфт, Майк Помпео бо вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров хабарҳо дар бораи тақдими ҷоиза ба Толибон аз ҷониби Русияро, ки баъзе нашрияҳои ғарбӣ интишор шуд, баррасӣ кардааст. Оё хабарҳо дар бораи тақдими ҷоиза воқеият доранд? Мо ҳаргиз масъалаҳои иктишофии Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро шарҳ намедиҳем, ҳатто агар ягон хабарнигор тасмим гирифта бошад, ки воқеан медонад, ки амалан чӣ мегузарад. Он чӣ мо гуфтем ин аст: агар русҳо барои куштани амрикоиҳо ё ғарбиёни кишварҳои дигар пул пешниҳод мекунанд, нархи он бисёр гарон хоҳад буд. Ин чизест, ки ман бо вазири корҳои хориҷӣ Лавров дар миён гузоштам. Ман медонам, ки низомиёни мо бо раҳбарони баландпояи онҳо низ гуфтугӯ карданд. Мо чунин чизеро намебардорем, мо инро таҳаммул нахоҳем. Шакли пурраи суҳбати Майк Помпео бо Радиои Озодиро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Дар идомаи барномаи Ахбори Озодӣ гузорише дорем дар бораи оғози соли нави таҳсил дар Тоҷикистон ва як овозхони қазоқ, ки дар давраи пандемияи коронавирус довталабона дар яке аз шифохонаҳои Қазоқистон вазифаи бародари шафқатро бар уҳда гирифтааст. Ҳоло бошад, ба як огаҳӣ таваҷҷӯҳ кунед. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. То оғози соли нави хониш дар Тоҷикистон 3 рӯзи дигар мондааст ва наздик шудани ин санад ташвиши волидонро ҳарчи бештар мекунад. Чанд соли охир бо дастури мақомот волидон бояд либоси ягонаи мактабиро аз корхонаҳои ватанӣ бихаранд. Ҳар бор нарх ва сифати либосҳои истеҳсоли дохилӣ баҳсҳоро ба миён меорад. Имсол низ истисно нест. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш дорад, ки онро дар тақдими Амриддин Олимов мебинем. Валии Раҳматшо имсол фарзандашро ба синфи якум мебарад. Мегӯяд, вақте ҳуҷҷатҳои писарашро барои қабул ба мактаб бурд, ба ӯ дастур доданд, ки барояш либоси ягона харидорӣ кунад ва гувоҳномаашро ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо ба мактаб супорад. Чизабта бурду, гу қабулш намекунад. Бафтум, барои чи қабул? Гу, барои пӯшоки ягона. Баъд рӯзи дуюм рӯз бачама роӣ кам. Гуфтум, биги Делора ба пеш ма бия. Бурдумуш ба пеша, гуфт, ки барои пӯшоки ягона бигир. Гуфтум, маълимаҷон, фарзанди ман дора пӯшока, якаш мепӯша. Гуфт, ба ман фарқе надорад, бира пеши апая Гулсин, пӯшок ягон кифтан зад. Валии Раҳматшо мегӯяд, арзиши либоси ягона барои хонандагон 250 сомонӣ аст ва дар шабу рӯзи пандемияи коронавирус наметавонад ин маблағро пайдо кунад. Маҷбур шудааст аз болои мактаб ба ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ шикоят барад. Шикоят ба коррупсия коғаз додум, мактуб кам то муовини вазири маориф, вазири маориф дар худаш да мактуб кардем ба вазири маориф, як ариза дар коррупсия додем, имрӯз аризаи дигарам дар прокуратура. Барои чӣ? Гуфтум, ба доди ма камбағал, як мане пурра ранги ма ори камбағал, не ки маълима ба гардан намегирад. То формат набоша, ма фарзандтира қабул намекунам. Дод ма ба кӣ бугум? Аммо масъулони идораи маорифи шаҳри Кӯлоб мегӯянд, хариди либоси ягонаи мактабӣ маҷбурӣ нест ва то имрӯз дар ин бора шикояте аз ҷониби волидайн ба онҳо нарасидааст. Чанд соли пеш аз масъулони мактабҳо тақозо шуд, ки риояи ҳатмии пӯшидани либосҳои мактабиро назорат кунанд. Аммо волидайн мегӯянд, ки дар ин шабу рӯз дигар тавони хариди либос ба фарзандонашонро надоранд ва ба онҳо либосҳои бародару хоҳаронашонро мепӯшонанд. Надорам, ҳамунҷо будем, баъзе мусулмоное буд, ки ҳамун падару модарое буд, ки зӯршон нарасид ба ҳамин форма, не ки ҳақорат кард, баромадан рафтан, рафтан, апая Гулсин гирифтан, маҷбуран гирифт. Не ки ман ки зӯрам нарасид, нагирифтам. Дастури либосҳои тавсиявӣ ё ягона барои хонандагони мактабҳои миёнаи Тоҷикистон дар соли 2007 аз ҷониби Вазорати маориф тавсиф шуд. Волидайн мегӯянд, муассисаҳои таълимӣ ҳам ба онҳо тавсия медиҳад, ки аз кадом ширкат барои фарзандонашон либос харанд. Тӯли моҳҳои ахир бемории COVID-19 на танҳо нақшаҳои миллион нафарро дар саросари олам ба ҳам зад, балки ба шеваи зиндагии аксарият таъсир гузошт. Ба мисли рӯзгори қаҳрамони баъдии гузориши мо, ки баландгӯяк ва саҳнаро ба латтаву хизмат ба гирифторони коронавирус иваз кардааст. Ҷавони қазоқ мегӯяд, ҳарчанд баъзан ба мисли қабл маҷоли суруд хонданро надорад, вале хушбин аст, ки рӯзе садои ӯ аз минбарҳои баланд танин меандозад. Гузориши телевизиони Настоящее времяро аз Мирзонаби Холиқзод мешунавем. Бахтибек Амирхон овозхон аз Алмаато аст. То хуруҷи коронавирус ӯ дар тӯю тарабхонаҳо сурудхонӣ мекард. Аммо пандемия зиндагии ӯро комилан дигар кард. Ӯ акнун дар сафи пеши мубориза бо коронавирус қарор дорад. Дар либоси махсуси муҳофизатӣ нафас кашидан мушкил аст. Гурусна ва ташна мешавӣ, об нӯшидан мехоҳӣ. Ҳангоми тоза кардани ҳуҷраҳо суруди Димашро мехонам. Ба пиронсолон, бибиҳову бобоҳо, занон ва ҳатто мардон ин писанд аст. Бахтибек волонтёр аст. Дар аввал ӯ ба ниёзмандон маводҳои ғизоӣ мерасонд ва кӯмак мекард, вале дар моҳи май ба беморхонаи сироятӣ омад ва ихтиёран дар ин ҷо ба беморону пизишкон ёрӣ мерасонад. Дар ин ҷо аллакай санҷидани мизони қанд ва хунро омӯхтам. Фишорро метавонам бисанҷам. Ҳангоми кор дар ин ҷо ҳама чиро омӯхтан мумкин. То ин замон ман бори латтаи фаршӯиро дар даст нагирифта будам. Волидону бародаронашро Бахтибек 6 моҳ боз надидааст. Мегӯяд, барои эҷоди таронаву мусиқӣ ҳам вақт надорад. Барои эҷоди як оҳанги хуб ӯ бояд нерӯ ва табъи хуб дошта бошад. Ҳуҷраҳо дар беморхона ҳама пур ва кормандони тиббӣ кам буданд. Мошинҳои ёрии таъҷилӣ пайи ҳам бемор меоварданд. Ҷой набуд. Беморро он ҷо хобонда мехостем, имкон набуд. Ҷои дигаре ҳам набуд, ки ҷой кунем. Ҷасадҳоро ба сардхона мебурданд. Ҳама дар вазъияти бад қарор доштанд. Бахтибек ҳама кореро, ки пизишкон аз ӯ мехоҳанд, анҷом медиҳад. Беморонро тоза ва нигоҳубин мекунад, шӯъбаро тамиз мекунад. Ман ба як шахс сахт вобаста шудам. Барояш хӯрок меовардам, вале ӯ намехӯрд. Як рӯз ним соат бо ӯ нишаста ба долон баромадам. Шаб буд, соати тақрибан 3 шаб. Ногоҳ аз ҳуҷра як садо омад. Ба корманди дигари беморхона ба назди ӯ давидем. Ба ҳуҷраи 9 ворид шудем ва дидам, ки ӯ дар рӯи замин хоб аст. 2 нафар натавонистем ӯро аз ҷой бардорем. Пизишк омад ва дили ӯро санҷиду гуфт, бояд ӯро нарасем. Ман ба духтур нигоҳ кардам. Мо фақат чашмони ҳамдигарро медидем. Бахтибек орзу дорад, ки дар озмунҳои ҷаҳонии вокалӣ ширкат кунад ва мактаби мусиқии худро таъсис диҳад. Аммо ҳоло барои ӯ муҳим кӯмак ба беморону пизишкон аст. Ва як созмони мӯътабари ҳомии ҳуқуқ аз ҳукумати Қирғизистон хост Бумрод Абдуллоев, хабарнигори узбекро ба Тошканд истирдод накунад. Ӯро рӯзи 9 август бо дархости мақомоти Узбекистон дар Бишкек дастгир карданд. Дидбони ҳуқуқи башар рӯзи 12 август бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, ҳукумати Қирғизистон бояд хабарнигорро озод кунад, зеро дар сурати бозпас фиристодани Абдуллоев ба Узбекистон ба ӯ хатари шиканҷа таҳдид мекунад. Бинандагони азиз, инҷо вақти барномаи ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Хабарҳои аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи мо зери нишони www.ozodi.org пайдо кунед ва албатта дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо кунед. Ёдатон наравад, азизон, ки фардо субҳи барвақт ман ҳамаи шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои тоза мунтазир мемонам. То он вақт Худо нигаҳдорад.